ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи. Ҳама каса бардури азиз созен хубен, саломатиётон хубай, настринотон созай. Омаден сразу яддона лайкира биҷиқем ва гӯш кинем ки дар имрӯза навор ма да чӣ рӯй кардагиам ва чира гап мезанам. Дар имрӯза навор мошини ана Volkswagen Polo рӯй кардагиам дар Москвай. Замини арзон рӯй кардаги неста. Имрӯз бига хай заминои арзон мешава. шероинар каналда подписатсия кинен. Хонаҳои заминӣ сар мешава. Гӯш кинем бардури азиз. Хонаҳои заминӣ айкиҷо сар мешава. Хонаҳои заминӣ сар мешава ай шаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдат, ноҳияи Ҷайҳун, ноҳияи Файзобод, ноҳияи Данғара ва шаҳри Роғун. Квартирои арзона гастаи дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Хуҷанд. Хизиқи видео ҳамия ки якомната квартира 100,000 сомон ай ва як хонаи заминӣ дига аст бардури азиз. Хонаи заминаки 65,000 сомон ай ва дига чизои арзонам рӯй кардагам. Видео имрӯзаро ба қизиқ то охирша тамошо кинен. Агар ягон чизи фурӯшӣ дошта бошед дар WhatsApp ма рӯй кинен бардури азиз. Лайкорам фаромӯш накунен. Рафтем ака. дӯстони азиз, пешай навора сар кардани як компания хуба ба шумо тавсия метавам. Грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория да бардро бор ҷамъ мешава. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. Нарх бо маслиҳати ай бардро ай рӯи кило зависид мекуна. Шумо бардро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания ки Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. дӯстам, ҳуҷҷатҳо тамом шуда, агар мехоҳӣ граница гузарӣ, ғамгин набош. ба номеро дар экран буда занг биза. компанияи Шамсдин компания боваринок хизматрасониш дар дараҷаи олӣ, собиқаи кори 10 сола дорад. компанияи Шамсдин метавонад ки шуморо аз Москва ва аз Московская област гирифта ба граница бурда ва ба розиги аллоҳ бармегардонад. дӯстон, мошинои замонавианд, сатҳи хизматрасониш хубай. муроҷиат кунед, аз номи канали мо гап занед, тахфифи иловагӣ мешавад. ба шумо роҳи сафед. бачаи ачкидор ака навора сар кард ба қизиқ шеринар иса гӯшка. мегзарем ба ди квартираи арзон ба далши хонаҳои заминиро гап мезанем. дӯстони азиз, бо диққат иса гӯш кунед. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳраки Мирзо Турсунзода, Ориентир радиостансия, дом 5 этажа. сехонага квартира дар якум этаж қарор дорад, 56 квадратный метр, обу свеч доимӣ ҳаст, ремонт дорад, ҳуҷҷатҳош 100% дар наздикии дом, масҷид, мактаб, магазин наздик будай. дӯстони азизи, квартире ки мебинен бе посредникай нархиш 230,000 сомон мега. сехонага якум этаж, ноҳияи Рӯдакӣ, 230,000 сомон. касе харидори аниқ бошен, кам тарак арзон мешава. пули урси қати 1,360,000 рубл мешидаид. та номерои Тоҷикистон шамондагим, номерои поёнгиш имо WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, якум квартираи арзона гап задам буд кардам, диюмша гӯш кунен. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳраки Мирзо Турсунзода, Ориентир радиостансия, дом 5 этажа. дихонага квартира дар 5 этаж қарор дорад, 64 квадратный метр, обу свеч доимӣ ҳаст, ремонт дора, ҳуҷҷат 100%, дар наздикии дом, масҷид, мактаб, магазин наздик будай. квартира десен бардури азиз, без посредникай, нархша 230,000 сомон мега. 230,000 сомон, кам тарак арзон мешава. пули урси қати 1,360,000 рубл мешидаид. та номерои Тоҷикистон шамондагим, номерои поёнгиш имо WhatsApp дора, занг зада квартираи арзона аз ноҳияи Рӯдакӣ бихарен. дӯстони азиз, мегзарем ба сеҳем эълони имрӯза. лайкора фаромӯш накарда бошен. срочно бардури азиз, ҳамин хонае ки гап мезанам, срочни пулшондаркора бо диққат гӯш кунед. срочно хонаи фчи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, айраи Калон, 800 метр дуртар, хонаи деэтажа кардагӣ, 6 сотиқ заминда, 8 дар хона дорад. ремонти хона коробкаи, ҳуҷҷатош қарор, техпаспорт, дамовои книжкаш кардагиай, обу свеч ҳастай, герди хона махкам чиқела ки мебинен, ҳамсояҳо зиндагӣ доранд. хона ҷои зур дар бардури азиз, ай сабабе ки срочни пулшон дар кора арзон мефурӯшанд. нархша $27,000 мега. $27,000. 274,000 сомон мешава. ана пули русиқати 1,647,000 рубл. фавран фурӯхта мешавад бардури азиз. номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен.
дӯстони азизи хонаи десен қарордора дар шаҳри ваҳдат қишлоқи истиқлол давидай 6 сотиқ заминда ду дархона кардагӣ ремонт коробкаи овсвеч мегаҳастай ҳуҷҷатош 100%-ай ошхона баня ҳоҷатхона анҷомхона доштай бо 3 сотиқ замини дигарам дора метавонед ки ҳамчун боғ истифода барен. нарша бардорои азизам 85 000 сомон мега. касе харидор бошен савдо мешидай. пули урусӣ хати 495 000 рубл мешавад. ду та номарои телефон шамондагим номарои поёнгиш имо ватсап дора зангзда хонаи арзонаи шаҳри ваҳдат бихарен. дӯстони азиз ҳамин бародара хушрӯ гӯш кунед чӣ мега. салом алейкум бародару ливроки фурӯшӣ будай аз шаҳри россия овардем амирам мақсад сум дар курай фурӯхтанаш дар курай ҷои мешидагиш 1000 сум тоҷикӣ шилангиш 8 метрай дарози шилангиш мақсад 100% ай ин одамое ки мехаранд боз ам одамои танқим аз занг зананд хеле бехуда ҳамин ҷой мешидагиш 1000 сум. бародарои азизам хаста набошед мегзарем ба шашум эълони имрӯза бо диққат гӯш кунед. хонаи десен қарордора дар ноҳияи ҷайҳун пешина қумсангир қариби бозоришда 10 сотиқ заминда 5 дархона қати ду кайдориш кардагӣ ошхона баня дар друншай ремонт дора хонач хеле десен овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100% ҳоҷатхона падвалам доштай мактаб магазин бозор қарибай. нарша бародарои азизам ана 260 000 сомон мега. касе харидор бошен арзон мешавад. ё ба квартира дар шаҳри душанбе ё россияам боша алиш мекна мега. хай мисол бо номарои телефониш аст зангзда маслиҳат мекунед. 260 000 сомон арзон мешавад ё ба квартира дар шаҳри душанбе ё россия алиш мешавад. чӣ хеле гуфтам. пули урусӣ қати 1 535 000 рубл мешидай. харидоро занг бизанем. дӯстони азизам хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи файзобод 7 сотиқ заминда 4 дархона кардагӣ болош мансарай хона ремонт дора овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ ошхона баня ҳоҷатхона оғил доштай. дӯстони азизи хонара вақти фурӯхтанда бисёри чизҳош меистодай. нархша 450 000 сомонӣ ҷои шичай мега. 450 000 сомон ҷои шидиш бидай бародарои азиз. ана 7 сотиқ 4 дархона болош мансарай дар ноҳияи файзобод чӣ хеле гуфтам 450 000 сомон ҷои шидиш бидай. пули урусӣ қати 2 665 000 рубл мешидай. ду та номарои телефон шамондагим номарои поёнгиш имо ватсап дора зангзда хонара аз ноҳияи файзобод бихарен. бародарои азиз касе ки тамошо кардесен ина марҳамат хонаи арзона биқапен. хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи данғара айраи калон 400 метр дуртар бидай. аймираи калон 400 метр дуртар ноҳияи данғарада 8 сотиқ заминда ду дархонаи времянка кардагӣ ба ният дар дуруниш бидай. хона ремонт дора овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%. мактаб медпункт магазин наздикай. нарша бародарои азизам 65 000 сомон мега. хонаи арзон дар ноҳияи данғара чӣ хеле гуфтам 8 сотиқ замин ду дархонаи времянка 65 000 сомонӣ. пули урусӣ қати 390 000 рубл мешидай. касе харидори аниқ бошен арзон мешавад. фақат шумо занг бизанем бигӯен ки номероро ай канали савду тиҷӣ гирифтам. бародарои азиз шумода арзон мекуна. дӯстони азизам мегзарем ба наҳум эълони имрӯза бо як хонаи арзони дига. хонаи десен қарор дорад дар шаҳри роғун шаҳраки ови гарм деҳаи лагер
8 сотиқ заминда ду дархона кардагӣ баня кайлдор ҳамон ва ҳоҷатхона дар бари хона ҷойгир аст. ремонти хона дар ҳолати хуб қарор дора, барои зиндагӣ кардан мешавад. свет дора, ҳуҷҷатош тайёрай, аловхона ва ҳезмхонарам доштай, ду кам аз санг, як кам аз рек овардагиай барои забор сохтани пеши хона. нарша бардурои азизам 125 000 сомон мега. хонаи арзон дар шаҳри Роғун 125 000 сомон. касе харидор бошем бо савдо мешавад. пули русихати 733 000 рубл мешидай. номери телефонаш ватсап дора, занг зада хонаи арзонаи шаҳри Роғун бихарен. нархи зур айнекӣ. дӯстони азиз, хеле ки дар аввали видео гуфтам, як мошин астай дар Москва. марҳамат бардурои азиз, касе ки мисол дар Москва қарор дорен, ин мошин ҳам фурӯшиай, ҳам алишӣ, бо диққат мара гӯш кунен. хоб, срочна мошини фурӯшӣ Volkswagen Polo, соли баромадаш 2015 сол будай. сӯзишвориш бензин, объем мотораш 1.6 литра, коробка механик. соҳиб мошин мега ки мошин ягон камбудӣ надора. ҳуҷҷатош 100%, адрес Москва, метро ана Савёлский дабдай. нарша бардурои азизам 500 000 рублш гуфтак бугу. 500 000 рубл. пули тоҷикӣ қати 83 000 сомон мешава. арзонам мешава, алишам мешава ба мошин дар Тоҷикистон. ягон мошини соз боша дар Тоҷикистон боша, алиш мекна мега. ин мошин дар Москва нарша 500 000 рубл мега. номери телефонаш имо ватсап дора, занзда маълумоти бештара бигирен. бачаёча хоб, набараки мегзарем ба як квартираи арзони дига. ин квартира десем бардурои азиз қарор дора дар шаҳри Хуҷанд, райони Чорухдарён. касе ки мисол аз шаҳри Хуҷанд ё вилояти Суғден фаҳмидем ки мак ҷӯша гуфтесам бардурои азиз. квартира дар шаҳри Хуҷанд, ана район Чорухдарён нависагиай. хай мисол бо занзда маълумоти паратара мегирен. як хонага квартира дар 4 этаж қарор дора. соҳиби квартира мега ки квартира дар сентри Чорухдарён будай, ҳама шароитош хубай, медрои зиндагӣ мекунӣ. харидори аниқа ана мунтазире мега. касе харидори аниқ бошен, мунтазире мега. нарша бардурои азизам 100 000 сомон мега, арзон мекадай. пули урси қати 585 000 рубл мешидай. дар райони Чорухдарён. касе харидор бошен, занг зада ана квартира арзона бихарен. тарафи Хуҷандай бардурои азизам. хайна бардурои азизи видеоам тамом шид. бачаи ачкидор навора ба анҷом мерасона. аку охире 4 чақчақ мекунем, бигӯ нагенда аку. дӯстони азизи, ба навори хонаҳои фурӯши имрӯза, аз ки ҷое ки хона, аз ки ҷое ки мошин, аз ки ҷое ки квартира рӯй кардан ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои аҷоибот будан. шеринар маъқул шуда боша як дона лайки бепла баҷиқ, маъқул нашуда боша шеринар лайк абиҷиқ. иншоалло ки ана видеои дигарида, ягон видеои навда ана аз ки ҷое ки мисол хона дар корайта, иншоалло ки хонаи арзон ба хоси дилта, иншоалло меёбияй ҳамин канал. барои ҳамун канал да подписатсия ки зангулачара дар бологиш бимон. ва касе ки то охири видео рақатима чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 звездара бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо карден. ва дигар гапам надорум бардурои азиз. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар ки ҷое бошен, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. дастгира фаромӯш накунед, битонен ҳамин видеора падилиса кунед. раҳмат.